Салом дӯстон, боз як сайти нави дигари барои пулкоркунӣ бо воситаи социални сетҳо ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва барои регистратсия кардан начать сейчас-а интихоб мекунем. Ва дар инҷа бистри входа интихоб мекунем, через контакт интихоб мекунем ва моро дар сайт нишон медиҳад ва дар инҷа продолжить интихоб мекунем, продолжить интихоб мекунем ва дар инҷа боша ҳамаш дар галочка мемонем ва привязывать аккаунта интихоб мекунем ва тамом мо регистратсия кардем дар ҳамин сайт. Ва дар инҷа боша эмайлмона менависем ва сохранита интихоб мекунем. Дани успешно сохранены ва мо регистратсия кардем дар ҳамин сайт ва мо ҳозир пулкор мекунем. Ва дар инҷа ина подписатсия 20 копейка я подписатсия мекунед дар контакт 20 копейка ва ососан нархаш паст шидан мегирад. Ва дар инҷа выполнита интихоб мекунем ва моро дар ҳамон сайт нишон медиҳад контакте ки кадами подписчикаш дар кор аст. Ва дар инҷа подписатсия аз тарафи дасти рост подписатсияро интихоб мекунем ва обратно меоем бо дар ҳамин сайт ва проверита интихоб мекунем ва ждат мекунем проверка шавад. Ва як хел вақтам хеле ошибка мебирояд ва як бор браузерро обновид мекунем ва ина браузерро ман обновид кардам ва 20 копеек дар баланси ман гузашт. Ва дар инҷа метавонем подписатсия, лайк, друзья, добавить друзья, репост, хеле заданиё ҳастае. Бо ҳамин заданиё мо дар инҷа метавонем пулкор. Ва аз тарафи дасти чап мо метавонем заданиёи худмонро бисозем агар мо дар друзья дар кор бошад ёки дар сурат ягон лайк дар кор бошад. Ва инҷа се типи задани инҷа ҳамаи намуди задани интихоб карда мо метавонем заданиёи подписка, лайк, репост, друзья кадомеш ки мо дар кор аст ҳамаша интихоб кунем. Ва ҳамин сайт реферални система дорад, рефералро интихоб мекунем ва реферални программа ҳамин ссилкаро копировать мекунем, дӯстонро роӣ мекунем ва 15% ай пули коркардагӣ ва ё кор мекунем. Ва дар поёнаш навистагиае ки шумо ҳамин ссилкаро дар контакт напартоен ки вақте дар контакт ҳамин ссилкаро реклама кардем сайти шуморо маҳкам мекунанд. Ва мо 15% кор мекунем ва 5% дига потраченных средства реферални закасчика, яъне ки вақте ҳамин сайт ягон чиз закас мекунад 5% дига аю кор мекунад. Ва дар инҷа рефералҳоя нишон додагиае ки рефералшон топ 10 яъне ки 10 ки ҳама беҳтарин ай ва аз тарафи дасти рост нархошонро нишон додагиае ки чанд қадар пул кор кардагианд. Ва дар ҷое ки мо 20 копеек пул кор кардагием ҳамонҷа нархро нишон додагиае, ҳамонҷа рости ҳамон нархмона балансмона интихоб мекунем ва дар инҷа мо метавонем пополнит кунем бо воситаи Visa, Kiwi, Payeer, Advocash, Bitcoin, USDT, Ethereum, Perfect Money ёки Vivesti-ро интихоб мекунем. Метавонем дар инҷа пуломонро бигирем бо воситаи Payeer ёки Perfect Money. Ва Vivesti-ро интихоб мекунем ва дар инҷа мо данависем ки минимальная сумма для ввода 100 рублей, яъне ки 100 рубл кор кардаем баъд аз сайт метавонем пуломонро бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.